салом бинандаи азиз, дар хизмати шумо Салимҷон Саидов ҳастам. дар навори мазкур оиди 10 мамлакате ки сатҳи хиёнат зиёд аст маълумот медиҳем. кишвари Финландия 36%. ба гуфтаи яке аз шаҳрвандони ин кишвар, робитаи ҷинсӣ дар ин кишвар ба унвони таҷрибаи мусбат тараққӣ меёбад. як марди ин кишвар бо на кам аз 10 зан робита дорад. британия 36%. одамони муқими британия миёни кишварҳои аврупо бевафотарин ва хиёнаткортарин ҳастанд. ними мардуми ин кишвар ки хиёнат мекунанд аз корашон пушаймон шудаанд. албатта ин назарсанҷӣ фақат аз миёни сокинони маъмулӣ ҷамъоварӣ шудааст. давлати Испания 39%. бо далели он ки бисёре аз сокинони ин кишвар мазҳабӣ ҳастанд, аз нигоҳи хиёнат дар раддаи поёнтар қарор ёфтаанд. бештари онҳо пойбанди сунъатҳое ҳастанд ки аз робитаи ҷинсӣ вайрон намудани издивоҷ онҳоро боз медорад. аммо талоқ ба издивоҷ дар ин кишвар беш аз 60% аст. аз ин хулоса кардан мумкин аст ки одамони ин кишвар қабл аз оиладоршавӣ бо ҳамдигар робита доранд. кишвари Белгия 40%. ҷомеаи дӯстёбии шабакаи иҷтимоӣ маҳбубтарин вебгоҳи мардон ва занони ин кишвар аст ки барои ёфтани шарики алоқаи ҷинсӣ кӯмак мекунад. ин шабака 1 миллион узв дорад. ба гуфтаи яке аз онҳо, маъшуқа доштан дар ин ҷо як мавзӯи оддиву маъмулӣ шудааст ва дигар пинҳонӣ нест. кишвари Норвегия 41%. сабти номҳои нав дар сомонаи хиёнатии ҷинсӣ Викторио Милон дар як сол 78% афзоиш ёфтааст. агар дар ин кишвар зиндагӣ кунед, зуд мефаҳмед ки дар ин кишвар муносибати дӯстӣ бисёр кӯтоҳ аст. ин кишвари хурд аст ва одамон ҳамдигарро мешиносанд. дар баробари ин дар ин кишвар хиёнат 41% аст. фаронса 43%. ба назар мерасад ки хиёнат дар фаронса ҳамчун як сунъат шудааст. олмон 45%. занони олмон шаҳвонитарин занони аврупо ҳастанд. ҳудуди 60% онҳо ба ҳамсаронашон хиёнат мекунанд. италия 45%. италия мардони шаҳваташон баландро дар ҷаҳон муаррифӣ кардааст. пас он қадар тааҷҷубовар нест ки италия дар радифи сеюми ин раддабандӣ қарор дорад. давлати Дания 46%. дар ин давлат метавонед сари қадам мағозаҳоеро вохӯред ки лавозимоти алоқаи ҷинсӣ мефурӯшанд. Викторио Милан дар ин кишвар рӯ ба рушд аст. ин сомона рушддиҳандаи хиёнатҳо ва алоқаҳои ҷинсӣ будааст. медонед дар ҷойи аввал кадом давлат меистад? Таиланд. дар Таиланд 56% одамон ба ҳамдигар хиёнат мекунанд. ин давлат дар мавзӯи хиёнати ҷинсӣ дар дунё дар ҷойи аввал қарор дорад. ин масъала дар ин кишвар ба шакли санъат рушд мекунад ва як қисми бузурги иқтисодиёти ин кишварро ташкил медиҳад. омори хиёнат дар миёни занони таиландӣ нисбат ба мардон зиёдтар аст. ташаккур ки видеои мазкурро тамошо намудед. агар бо ин фикрҳо розӣ нестед ё фикри дигар доред, дар комментария фикри худро нависед. барои дидани наворҳои нав дар канали мо обуна шавед ва зангуларо пахш кунед. то наворҳои дигар, хайр.